ассалому алайкум мухлисои канали савдотиҷа ва касабардрои азиз хелен созаи хубен саломатиётон хубай настринотон соза гӯш кунед ки дар имзо навормада чӣ рӯй кардагем ва чира дар бораш имрӯз гап мезанем. дар имзо навор як мошини Opel Vectra астай, Toyota Camry 2 астай бардрои азиз ва якта ВАЗ 21012 астай дар Россия. замин рӯй кардаген аз ноҳияи рӯдакӣ замин арзон айнаки. дута хонаи арзон астай дар ноҳияи рӯдакӣ, хонаи заминӣ астай дар ноҳияи Хуросон. квартираҳо бардрои азиз квартира камтарак рӯй кардаген, квартира арзон астай дар ноҳияи Файзобод ва ду бародарда ай шаҳри Душанбе ё замин ё квартира дар кӯришдаги ҳамаша дар ин видео гап мезанам. қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира 150 000 сомон ай ва дигар чизои арзонам рӯй кардаген. видео имрӯзро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен дар номерои WhatsApp ман бинависен, ман барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. як дона лайки бепала биҷиқен, касе меҳмон бошен дар канал подписатсия кунен. мерим аку уста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар карда ки ба қизиқ шеринарисе гӯшка. Opel Vectra A бардрои азиз, Opel Vectra A соли баромадаш 1992, судишвориш ана бензин газ кор мекардай, кузов сиданач хеле ки мебинен, авио мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. айни ҳол бардрои азиз қарор дора дар ноҳияи Восе, нархша 18 000 сомонӣ мега. 18 000 сомон бардрои азиз, Vectra A 92 сол. касе харидор бошен, занг зада мошини арзона бихарен, номерош ҳардаш кор мекунад. дӯстони азизам, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. як бародари мода замин дар кӯриштаги бо диққат гӯш кунед. ана як бародарда замин кофтисай ай шаҳри Душанбе 2 ё 3 сотиқ боша мега. нархаш 35-40 000 сомон боша мехара бардрои азиз. касе ки видеои моро тамошо кардесен, агар ай шаҳри Душанбе бошен, агар 2 ё 3 сотиқ замин дошта бошен, инами якада занг бизанен, мехара бардрои азиз. 2 ё 3 сотиқ челе гуфтам 35-40 000 сомон. номерои телефонаш номерои Россияй, ана имо ҳам дора. бардрои азизам, хаста набошед. мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. як мошинчаи тенҷи дига модарӯӣ кардагиам, бо диққат гӯш кунед. Toyota Camry 2 Америка. соли баромадаш 2008 2011 кардагиян. сӯзишвориш бензини холӣ, авио мотораш 3.5 литр, коробка автомат. мошин ана пачка мега, се мошид растамошка кардагиемша. як моҳ мешава ки трасадай. ягон камбудӣ надора бардрои азиз. мотораш 3.5 не ки ай 2.5 да мега кам мехӯра. касе харидор бошен, биёй ай пеш бибинен, ҳай кунен, ба маслиҳат мекунем. адрес бардро шаҳри Душанбе, нархша 155 000 сомон мега. 155 000 сомон. хулоса мошини пачка охи. касе мефураш мошини пачка, ина марҳамат. 155 000 сомон. соҳиби мошин мега ки касе харидор бошен, биёен мошина бибинен, мақсад ҳай кунен, ба муомила мекунем. дӯстони азиз, муомила дора мега. хай барои мо шуморо камтар ана видео шароӣ кардагиай ки мисол ҳама ҷои мошина бибинем. марҳамат, шумо ҳам тамошо кунед. маълумотша дар бар экран навистагиам. ана ягон маълумот, мисол ягон маълумоти иловагӣ дар кор боша, соҳибаш да занг мезанен. номерои Тоҷикистонаш ҳастай, номерои Россияш да WhatsApp дора бардрои азиз. чӣ хеле ки гуфтам, мошин ами пачка охи. пачка бигем меша. се мошид масақ ана растамошка кардагия, як мошид ҳайш кисай. хай бардрои азиз, видеоша тамошо кунем. баъдай мисол мошина гап задам, бо дигар наворода мегзарем.
бардорои азизам, лайкҳоро фаромӯш накунед, дар комментиро бинависед ки сауду тиҷӣ ба пеш. дӯстони азиз, хонаи фичи қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ пеши мошинбозорда. хушугӯш кесем бардорои азиз, ноҳияи рӯдакӣ пеши мошинбозор лолазор мегуфтиянаш 3 сотиқ заминда 5 дар хонаи калони хушуккардагӣ, ванна туалеташ дар друн шай бардорои азиз, гараж дора, ову свет ҳуҷҷатош 100%, канализатсияам бардорои азиз дора. канализатсияам доштай, нақша бардорои азизам 280 000 сомонӣ мега. пеши мошинбозорда бардорои аз қариби мошинбозорда ноҳияи рӯдакӣ 280 000 сомон. номерои телефонаш номерои Тоҷикистон шай ватсапам дора, занг зада маслиҳат кунед. бардорои азизам, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, замин ҳастай дар ноҳияи рӯдакӣ, ина марҳамат гӯш кунед. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ мошинбозор нарафта айраи калон 40 метр дуртар будай. 3 сотиқ заминаи бардорои азиз, ову свеча мега гузарондагиян, ҳуҷҷатош 100% гирди замин маҳкам, ана ҷои хонасозиш кандагияй. мақсад ами ҷое ки хона мекунӣ ҳамҷоаш кандагӣ будай. нарша бардорои азизам 130 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, ай номи канали Сауду Тиҷӣ гап занед, бо шумода арзон мекуна. номерош ватсапам дора. бардорои азизам, мегзарем ба 6 элони имрӯза. як хонаи арзони дига модароӣ кардаган аз ноҳияи Хуросон. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи ҷавонӣ. 8 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ, кайлдор бания дар друнш будай. хона ремонт кардагия, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, берини хонада аловхона, бания, анҷомхона, гараж доштай. ову свет документош 100% мега. нархеш 280 000 сомон. касе харидор бошен, бо савдо мешава. номерои Тоҷикистон шам ҳастай, номерои Россия шам ҳастай бардорои азиз. ҳарди номерошда ватсапам дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Хуросон бихаред. бардорои азизам, хаста набошем, бо як бор дига мегзарем ба эълони навбатӣ. як бародарда ай шаҳри Душанбе 112 микрорайон Испечак 91-92 пеши масҷиди Мехкалон духонага ё сехонага квартира дар кор шудагиай. ремонт дошта боша ё надошта боша фарқ надора мега. ай 50 квадрат боло боша, нархи навош средни боша мега, то 30 ё 40 000 доллара боша мега бардорои азиз. касе ки ҳами территория гуфтагӣ, мисол духонага ё сехонага квартира дошта бошен, 30-40 000 долларда ҳами якка мехара. мега ки дуюм этаж ё сеюм этаж ё чорум этаж боша, мисол бо хубай дуюм ё сеюм ё чорум боша, хубай мега. ову свет ҳуҷҷатош дошта боша, мақсад ана 100% боша да, не ки ана ремонт дошта ё надошта боша, фарқ надора мега бардорои азиз. 112 микрорайон 91-92 пеши масҷиди Мехкалон бардорои азиз, айми территория агар дошта бошен 30-40 000 долларда квартира мехара. номерои телефонаш ана ватсап дора бардорои азиз. касе дошта бошен, занг зада маслиҳат кунед. бардорои азизам, мегзарем ба 8 элони имрӯза. як хонаи дига аз ноҳияи рӯдакӣ, ҳамфурӯшии ҳамалишӣ. бо диққат маълумотша гӯш кунед. хонаи фичи қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти роҳатӣ. 8 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ, кайлдор бания, кухни дар друн шай. ремонти хона миёна будай, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, санг, қим, ана смен блок дора бардорои азизам. мақсади қазиётӣ кардагӣ будай мумкин. нархша 150 000 сомон. арзон мешава. алиша мешава ба квартира ё мошин. номерои телефонаш ҳаст. ай номи канали Сауду Тиҷӣ сухан кунед, арзон мекуна. алиша мешава дӯстони азиз. занг зада маслиҳат кунед. касе ки ай Россия тамошо кардесен мора, хотона бара бардорои азиз, мегзарем ба як мошинчаи фасони маладёжни бигемаш мешавада. ин мошине десен бардорои азиз, ваз 21012, соли баромадаш 2004 бардорои азиз. 2004 сол. судишвориш бензин, объем моторош 1.6 литр, коробка механик, ҳуҷҷатош мега 100%, мошин Россия да бардорои азиз. касе ки аз ғариби моро тамошо кардесен, мошинчара бихарен.
мошин дар Россияи город Шолковода нарша гуфта ки 130 000 рублш бугӯ. Бардои азиз, 130 000 рубл. касе харидор бошен бо арзон мешава. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза як квартираи дига мо дар арзон рӯй кардагам. бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар рӯ парӯи Адели Нав то светофори чораҳара 150 метрае мега. дом 6 этажа, духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 6 метри квадратӣ, ову свет дора мега, ремонташ коробкаи 60% ана ремонтша кардагӣ бидиян. бардори азиз, дар мисол ҳами дом ана мардам зиндагӣ кардесан, мисол одамо зиндагӣ кардесан, нархиш 150 000 сомон. касе харидор бошен муомила дора. номерои телефони Тоҷикистон шамастай, Россия шамастай, занг зада маслиҳат кунед. квартира дар ноҳияи Файзобод чӣ хеле гуфтам. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз куҷое ки мошини Вектра, аз куҷое ки Toyota Camry D, аз куҷое ки VAZ 21012, аз куҷое ки замин, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. шери нар, ака маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани мо, барои пешравии бачаи ачкидор, я доналай ки бепла кофера кофтеси ку қошуқчаш қатӣ биза. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави мара якмиш да тамошо кунен, каналда подписатсара биҷиқен, зангулачара дар боло гишмонен, лайкам биҷиқен. форатон ки ҳам видеои мара якмиша тамошо кунен, бардори азиз, лайк, подписатса ва дар комментария бинависен ки савдотиҷе ба пеш. ё аз куҷо хона замин квартиратон дар кора, дар комментария бинависен, бардори азиз. не ки ҳатман дастгирӣ кунен дӯстони азиз. хелам хеле худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва як чи дига ёдам биромад, касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен ё 5 холира бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. хай бисёри бад гап намезанем. бояд хеле наген ки қалақи хаяка